Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом Тиҷей. Номи ман Шаҳром. Айни ҳол қарор дорем дар поёни Зебушка, 65-ум микрорайони шаҳри Душанбе ва имрӯз пешкаши шумо як ҳавлии фурӯширо мекунем. Ҳавлии аҷоибот мебошад. Ремонтшам дар дараҷаи олӣ. Бовар кунед, ин хали хонара ҳар рӯз дида намешавад. Ҳавлии аҷоиботай, бассейн дорад, отоплениям дорад, 11 сотих замин ва 6 дар хона. Ҳатман навора то охира тамошо кунед. хонаи беҳтаринай. Мо боша бисёр бад гап намезанем, рафтем. ҳавлии 6 дар хона дорад, дуташ дар якум ошона, чортаи дигаш дар дуюм ошона. Марҳамат, аз якум ҳуҷрае ки дар якум ошона ҷойгир аст, сар мекунем. ва тамошобинони азиз, адреси хонаи кадоме агар нафаҳмад, Сиёмамол, маркази савдои нав дар назди хона. инҷо бошад дӯстони азиз, холи хона бениҳоят зебову калон мебошад. кухни мебошад. ин столстули кухнӣ, ҳоҷатхонаву ҳаммом. Аз инҷо мефуроем ба подвал, меҳмонхона ва аз инҷо мебурем ба дуюм ошёна. ҳоҷатхонаву ҳаммом мебошад. Обши хона 3 ҳоҷатхонаву ҳаммом дорад. инҷо кухни. мегузарем ба меҳмонхона. акнун мефуроем ба такхона, яъне подвал. ҳавлӣ 2 подвал дорад, ин якумаш мебошад. якум ошонаро буд кардем, акнун мегузарем ба дуюм ошона. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра ва чорум ҳуҷра. обши дар дуюм ошона 4 ҳуҷраи истиқоматӣ аст. мегузарем ба дуюм ҳуҷра. дуюм ҳуҷра дӯстони азиз, ҳуҷраи хоб, яъне спальни мебошад. дар даруни ҳамин хона боз ҳоҷатхонаву ҳаммом аст. мегузарем ба сеюм ҳуҷра. сеюм ҳуҷраям ҳуҷраи хоб, яъне спальни мебошад. мегузарем ба охирон ҳуҷраи истихоматӣ. обши ҳавлӣ 6 дар хона дорад.
шобнони азиз, дар дуюм ошона боз як балкончаям ҳаст, ки аз ин ҷо шумо метавонед ба мансард бироед. сёмкаи хонаҳоро буд кардем. Акнун мегузарем ба ҳавлии хона. дар ҳавлии дӯстони азиз бассейн ҳаст, отопление ҳаст, боз як подвали дигар ва пушти хона. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, ҳавли бассейнам дорад. хонае ки дар он ҷо системаи отопление ҷойгир шудааст ва дуюм подвал. даре ки мебинед дӯстони азиз, ин дари меҳмонхона мебошад. инҷо тамошобинони гиромӣ, қафои ҳавлӣ мебошад, ҷӯбори обам дорад. берун дам дӯстони азиз, ҳоҷатхона бо ҳаммом ҳаст. сеюм ҳоҷатхона бо ҳаммом мешавад. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. 11 сотиқ замин, 6 дар хона, подвал дорад, бассейн дорад, отоплениям дорад. бо свет ва об ягон мушкилӣ нест. ҷойгир аст дар поёни Зебушка, 65 микрорайони шаҳри Душанбе мешавад. дӯстони азиз, нархаш $350,000, боз арзон ҳам мешавад. сомонӣ ба рубл дар рӯи экран. инҷо бошад кӯчаи ҳавлияй, маҳаллаи обод мебошад. рақамҳои риэлтор дар рӯи экранаи дӯстони азиз, метавонед ба ҳазур занг занед. боз дигар вариантҳорам доранд. аз номи каналмон гап занед. то боздид, барори кор шумода худо нигаҳбонтон бошад.